Дар фикри Дар Тоҷикистону Ӯзбекистон. Бобои Абдулло, куҷо мерем? Имрӯз даёвон Бача, брат, чӣ хел даёвон гӯштӣ надем, на? Имрӯз даёвон гӯштӣ даст. Ғазал, э, Ғазали, Ғазали. Ғазали Ёвонӣ. Ғазал. Узбек дар Ӯзбекистон задам дасташ. Узбека, узбака. Узбек. Узбек. Баъд Узбек. қар узбек номус када хесас омадааст. Хати Ғазал гӯштигирӣ. Хати Ғазал гӯштигирӣ. Бо ҳам имрӯз буд, дина буд. Тоҷикистон омада. Бо Ғазал кард ва пушти росташ зад. Бо зад пахтапуш. Дар Ҳисорро ҷанг шидамо бошад. Нами, не, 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 имрӯз буд. Ҳа, имрӯз дар чӣ буде? Аёвон. Дар Норак, не? Аёвон ҳам шуда буд. Афғон омада буд, я афғон. Хоб, афғонаш хеле кам. Носири Хисрав ҷиҷай. Носири Хисрав. Носири Хисрав. Қабудён. Не, Қабудён, Абдурахмони Ҷомӣ. Қабудён буд. Абдурахмони Ҷомӣ ку як тоҷик бача ва як ӯзбекистонӣ ку. Хоб. Раиси ҳамун ноҳия худаш бирмад. Раиси раҳои ноҳия. Ама ака, худо иншоаллоҳ. Хоб. Мо имрӯз мерем, ин қара мегардем, оҷа бо пиёда мегардем. Ака, худо насиб ка боша, ҳол бесте, гӯш кунед шумо. И очиқи гап ҳамон мегум да, хеле конкретный. Ҳозир мо ҳамин раҳа дар куҷо рафтесем шумо? Ман медонам, ман да таваккал бар зоти Аллоҳ, нами Санкт-Петербург ине коттеҷ гу тахшруае. Ин коттеҷ беҳтарин коттеҷ, ха, дидем. Ҳамаҳо. Ҳа? Ман гаон лодка азат инуҳ. Э, ҳозир ҳамин раҳа мо куҷо рафтесем? Ҳамин раҳа да не кучада биромадем, а? Дар ҳамун ҷа тоҷико мега гӯспанд мекуштад астан. Дар шаҳри Санкт-Петербург. Дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Дубенко. Метро Дубенко аю. Ҳа. Сергей. Новосергиевска. Ҷа общежит нест. Уҷа Жид нест ҷа, ҷа раҳ. Уҷа. Фермаҳошан чиан ҳам Дубенко. Ҳамҷа. Ҷа Новосергиев. Ан ҳамуҷа мерем, гӯшт ҳам мегирем. Хоб, ака, ту занг зади, чанд кило гӯшт ака насиб ка боша? Чанд кило гӯшт? Чанд кило кукрем биёвем, худованд чанд кило насиб. Именно занг зад, медонӣ чӣ гуфт? Ҳа. Ва я занг задам, 20 кило гӯшт дар 500 сум. Мағзи ту чӣ ту? Мутра фарқ аз ки қатӣ ман биёй ту инҷа. Ман мерам, ман ягон майда фарқ надора. Ҷое биге, мерам. Мера, ҷое боша. Не, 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 гуфта иҷо. Акай раис. Ҳа. Ина магазинча, магазини тоҷико. Хунав як усунгиша. О, инҷа тоҷико. Иш. Ина, ина. Хайна, касе ки ҳами беҳтарин самбусо, гӯшти тоза, гӯшти тоза. Ҳами гӯшташ, короче, ина ҳозир мерем мо ҷои гӯшта нишон ту метиҳем, ҳама чизош тоза. Гӯштшам гӯшти хчун мекушам, бачаҳои. Акай раис. Надорам, мо бус лакала мизанем. Э, мегаи, чӣ чӣ мегаи? Одам хчам мурда дохт, авҷа мерава, соз мешава. Я тавара инам калаша мемонем, дигар ё гӯшт нахари, ё он тавар калата мегирем. Калата мегирем. Товар майда боша ку. Не, не, ё тоша ку. Ҳа. Камош. Ҳама чӣ дорам, ман уже бурум гап задагӣ. Чӣ дора? Э, бачаи, бигирам ай корот. И чӣ ту даст чӣ омаде, бач, тай қафо бе? Да барм беде, ягон ҷо бес? Чӣ омад? О, бигирам ай корот, бо. Да балои ту назанем, бо апштиу. Штраф мекунам, канал карас. О, Ина, ина, ина. Плакат инҷа ҷой гул гул. Гули гулзора? Гулзор. Гули гулзор. Чизи мунагирсеси. Хай, бача, бача хушро да сурат съёмка ш мекунем, одам одам ҳаме На корча ёфта. Тоҷики боши, айра корча меёвӣ. Не, тоҷики боши, нодида ки бошем, ёи корчарао. Корча одам ча. Э, шери нари тоҷик любой ҷо боша, нарай тоҷик охи ина кочара фирж мета, дур мерава тари мусора, мусор дангалаш меда. Раис да мегӯ, ки ако боша, ватан, ватан да ина мо. Хоб, хоб, гап зад. Ватан, ватан да чӣ? Бугу, бугу. Ватана меган гул гулзор кардагия, мо 3 сол шид нарафтем, беҳтарин кардагия. Ватан бовар 1.5 сол, 1.5 сол шид. 1.5 сол шид, хидмам рафтагӣ нестам, насиб. 1.5 солага бес баъд бра. Меган ҳам гулзорш карда ку, ҳам ҷинаш бирем, ака се солак шида. Беҳад ҳамин кругаҳои 82, бовар кунед, мегӯ, ҳамунҷа медрои, мегӯ, дагон шаҳри дигам Душанбе фикрш намекунӣ, бовар мекунӣ, дар кругаҳои 82-ш мерай ку, фикр намекунӣ ҳаминҷа 82 ё Душанбе. Мо уже фромӯш кардагим, раис, ҳамҷора. Мегӯ, дар Америкаам ягон точкаи гадиган на самом деле да. Иншалло, мерем, чӣ гап мешавад, моҳои август мерем, сесолагия пир мерем, чорсолагиа мерем, раис. Ана, баъд. Ин аки бародарот, бинед, ки ҳамин тоҷик серавно тоҷик дилаш тоза, ҳамин чизи ҳаром хӯрданаш намефора. Ина бинед, ки ҳамин айгиҷо ина ҳечи набоша, мо хеле километр омадем, мехеза, мерава ҳамун ҷои гӯшти ҳалола, ҳамун ҷа мерава, гӯшт мехара. Бачаҳо, ҳамин Азарбайҷан, Москвада Азарбайҷано будан. Азарбайҷано будан. Гӯшти ҳалол, ҳалол мега, як товар дора, свинини мясо навистагиай. Рус мея, свинини мясо мега, ва ҳамун товар ва ҳамун корчак члоб мезана, бо ҳамун корчак бо тоҷик мея, мега, ҳалол мясо мега. Ҳалол гӯштай мега, бо мебра ва ҳамун товар ва ҳамун корча бе тоҷика метия. Мешава ҳамаш ҳаром. Ҳамаш да як қадон рувару меоя, ай да ҳами айму баъзеи гӯшту. Анам барои ҳаму бачаҳакои ҳами мусулмон калиме парҳезу парҳезкорӣ мени барои рост бошӣ. Ой. Гӯшту ҳами чира нодида нагирӣ. Именно колбасара, колбасара вообще нахӯрӣ. Сосиска намехӯрам. Дар ҳаётам нахӯрдам, намехӯрам. Ҳами колбаса, ҳами хар, пар, гов, пов, це гумбрал ғач меанам ҷа. Раҳми намҷа медуданд. Баъд қандои малмалот айку ратари тари ранги малмалот. Анаму гӯшти хуб дора. Як, анам вай. Дуюмаш ки як печенига оли фромӯш кардам. Кексакҳои қаки дап пакетака. Пакетана. Хадушка оре. Анамам гӯшт руғани хуб дора. Анамура мехӯрӣ. Барои ҳавай. Баъд номусат гум мешава, ору номусат мешай. Ҳа, бародаро. Зардо. Ҳа, чеҳра, чеҳраи хуб. Чӣ хеле ки бародар суханои хуб кард, ҳар як нозукира ин Россия ҷура ранги хидму хайт ҷои чиз надора, ҳама нозукиҳоро ба назар гирифтан дар кор. Ана бинем, ки бародар чӣ хел суханои хуб кард. Гӯш кинед то ахирша, чӣ суханои бародар кард, гӯш кинед, як чӣ бигире бахтуна. То мехӯрем, ака. Ана ҷура. Чиз мерем. Хеле дур будаст неки. Хеле. Ним километр. Ана ҷура ки хидмам. Мерасем, бачаҳо. Хайр, парвардигор ака ҳар каса дар шаҳри ғарибӣ инсоф дия. Тоққонға бирава. Бози дар Бар шаҳри Душанбе хидмат. Ина ака ҷура. Иншаллоҳ. Э, ҳаму Душанбе ай Москва бачидааст, ҷунум садқа шам вафана. Серавно. Э, шуб кардагиам, беҳтарин ай. Беҳтарин аё, беҳтарин аё. Баъзе чизҳоша ҳамашо беҳтарин кунам, бо хуб мешавада, иншаллоҳ. Ҳамин Ҳисора овод кунан, Ҳисора, Ҳисора. Ҳисори Бостония. Ҳисори Бостония. Ҳисори Бостонира хеле обод шудагия, надидаеш оли харбзара дида? Сол шид ман нарафтам. Харбзара надида? Не, харбзара вақте ки Худо олимои Тоҷикистонро бақувват кунаву. Мо омадем тарафи ис омадем. 3 сол. Тана ки ҳозир бира. Тоҷикистон. Ту ҳозир бира, ки харбзара би. Ана ки ҷура ҳами шумо. Не, сага масир кунам. Э, ти қалбчи таиси биза. Рӯз мобту. Ина бовар ки омадест. Ала ҷура. Ина иҷа ҷура дар пасти чӣ омадем? Сайчо Шамолов. Аса. О, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мо медонӣ, ки ӯ рӯзо ита омада будем ба сари гӯшт. Анака ҳозир ита омадем, правильно омадем. Не, ҳоз правильно омадем мо. Я бу шурво, яъне чӣ гапи ҳаст инҷа? Ина акун ау. О, ина яки дар пеш ҳозир тофтеста, бародарон. Мойка будан. Хай, наҷаш мойка. Уна яки ай пеш тофтеста. Як столовай. Тоҷика худмона. Беҳтарин шурво мекунад ина. Ина бачаҳои худмо, касе ҳамҷа боше. Ина ок шудагиай. Ай бохтара. Оилавӣ омадагиай, қизани гудакош ай Қирған. Ай, вилояти Хатлон. Райони Бохтариш кадан чи? Вилояти Хатлон, ноҳияи Бохтар. Аки пешина Бохтар, ҳозир намедонам, бовар кунед, чи Яъне Қурғана чӣ ном дорад? Бохтар ном кадан, а? Қирған, ҳо. Инами ина дидеша, ина инами беҳтарин шӯрво дора, тоза, чиста, ягон хеле шакокӣ надора. Ҳозир мерем инҷа, мо ҷои гӯшт гирифтагӣ, гӯшт мегирем. Ҳозир ҷои гӯшта мебинем. Ана. Ҳа? Ина ҳамиҷа гӯшт, ҳами ҷой, ҳами ҷои гӯшт ҳеч набошад, 500 метр айда. 500 метр ҳаст айда. Мумкин зиёдтар боша. Ҳамиҷа мехарад, пеши худашда ҷошта ҳамиҷа авқоча мекунад, мефурӯшад, қанд шаб зана. Сага, сага, сага. Ҳа? Сага чемака. О, саг калона, ҳа? Бар падараш налад ними қайнан гак дора. Ҳади хирса. Ами калат агар қафа зинда ва зинда мекана, мехӯрад. Бовар ки. Чашмош бо аҷоиба. Батак ном дора, батак. Худаш ранги барфа, чӣ фида кард.